салом дӯстон, ман Кавсар. навори имрӯза бошад таҳқиқ ва баррасии садамаи ҳавопаймо бо номи мӯъҷизаи Ҳудзон. агар мехоҳед наворҳои ҷолибро зуд дида бошед, пас лайки наворро дареғ намедорем ва дар комментария аз 1 то 10 баҳо медиҳем. 15 январи соли 2009 ширкати ҳавоии Америка бояд парвози 1549-ро аз фурудгоҳи лагвардияи Нью-Йорк ва фурудгоҳи Шарло Дугласи Каролина анҷом медод. дар ҳавопаймои Аэробус А320 халабонҳои бо таҷриба Чесли Селенбергери 57-сола бо тахаллуси Салли. ӯ то халабони ҳавопаймои мусофирбар таъин шуданаш дар қувваҳои ҳарбии ҳавоии Америка халабони рафткунанда буда шумораи умумии парвозҳои ӯ 19 000 соатро ташкил мекард. халабони дуюм Джеффри Скайлзи 49-сола ва шумораи умумии парвозҳояш 15 000 соатро ташкил медод. ба ғайр аз халабонҳо дар ҳавопаймо 150 мусофир ва 3 ёрдамчии мусофирон қарор дошт. баъди ҷобаҷо шудани мусофирон, ҳавопаймои Аэробус А320 таҳти парвози 1549 дар соати 15:24 аз фурудгоҳи лагвардияи Нью-Йорк ва фазо парвоз кард. ҳавопаймо бе ягон мушкилӣ ва хатар парвоз мекард. ҳамаи мусофирон ба корҳои худ машғул буда, халабонҳо бо ҳам суҳбат мекарданд. дар соати 15:25 ва 30 сония 90 сония пас аз парвоз дар ҳавопаймо як садо ва зарбаи ногаҳоние шунида шуда, садои ҳарду мотор ё двигателҳо хело паст шунавида мешуд. бар асари зарба ва садое ки шунавида шуд, маълум буд ки моторҳо аз кор монда истодаанд. ҳавопаймо дар баландии 975 метр қарор дошт. дар соати 15:28 сигнали хатар садо дода, дар натиҷа ҳарду мотор аз кор монд. ҳеҷ вақт ҳардуи мотор бе ягон сабаб аз кор намемонад. ин ҳолате буд ки халабонҳо намедонистанд дигар чӣ кореро анҷом диҳанд. халабонҳо ба нозирони ҳаракати ҳавоӣ ба алоқа баромада, аз вазъият онҳоро хабардор карданд. нозирони ҳаракати ҳавоӣ ба халабонҳо фармон доданд ки ҳавопайморо ба фурудгоҳ баргардонанд. халабон Чесли Селенбергер ки таҷрибаи зиёде дошт, ба хулосае омад ки ба фурудгоҳ барнамегарданд. агар ин корро анҷом диҳанд, шояд то фурудгоҳ нарасида ҳавопаймо суқут кунад. дар ин ҳолат ба халабонҳо муяссар шуд ки чораи заруриеро дида бошанд. ҳавопаймо дар шимолу ҷануб парвоз мекард. Чесли Селенбергер ба хулосаи ниҳоӣ омада, дар соати 15:30 ва 40 сония ҳавопайморо бе бархурд ба пули Ҷорҷ Вашингтон ба тарафи дарёи Ҳудзон гардонда, дар наздикии кӯчаи 42-юми Манҳеттенро ба дарё фуруд овард. пас аз фуруд омадан ба дарё, мусофиронро дарҳол аз баромадгоҳҳои изтирорӣ бароварда, ба болои ҳарду болҳои ҳавопаймо бароварданд. ҳамаи 150 мусофири дар ҳавопаймо буда, тавассути қайиқҳое ки ба ҳавопаймо наздик мешуданд, наҷот дода шуданд.
бар асари бархурд ҳеҷ нафаре осеб надида танҳо як ёрдамчии мусофирон аз пояш каме захмӣ шуда 78 нафар бо сабаби хунукии об ва ҳолати гипотермия дучор шуда пас аз ёрии аввали тиббӣ ва ҳолати муқаррарӣ баргаштанд. пас аз садама ҳамаи мусофирон барои бағочи гумшуда ба маблағи $5000 ҷубронпулӣ гирифтанд. баъдтар онҳое ки ҳангоми садама дар ҳавопаймо буданд барои даст кашидан аз даъвоҳои минбаъда алайҳи American Airways ҳар кадом $10,000 иловагӣ пардохт карда шуданд. тафтишот ва ҷустуҷӯи аз кор мондани моторҳо ва ба садама дучор шудани ҳавопаймо. шӯрои миллии амнияти нақлиёт сабабҳои садама дар парвози 1549-ро таҳқиқу ҷустуҷӯ мекард. пас аз вохӯрӣ бо халабонҳо ҳамаи айбҳо ба сари халабонҳо бор карда шуда гуфта мешуд ки онҳо супоришро иҷро накарда ва фурудгоҳ барнагашта ба дарё фуруд омаданд. то анҷом додани пурраи ҷустуҷӯ халабонҳоро ба ҷавобгарӣ кашиданд. баъдтар чӣ хеле ки аз тафтишу ҷустуҷӯ муайян шуд аз даруни як мотор пари паррандае пайдо шуд. чӣ тавре ки дида баромаданд ва аз пурсишҳои халабонҳо муайян шуд пеш аз садама садои ногаҳон ва зарбаю ларзишҳо як селаи паррандаҳо аз канори ҳавопаймо парвоз карда ба моторҳо бархӯрда боиси аз кор мондани моторҳо гардидааст. бо ҳамин сабабҳои садама пурра аниқ шуда халабонҳо аз ҷавобгарӣ озод карда шуданд. садамае ки гуфта гузаштем мӯъҷизае мебошад ки бо ҳавопаймои American Airways рух дода ва бо номи мӯъҷизаи Ҳудзон шинохта мешавад. бо ҳамин навори имрӯзаи мо ба охир мерасад. ҳодисае ки гуфта гузаштем соли 2009 ба амал омада аз рӯи нақли шоҳидон ва худи халабонҳо филми мустанаде ба навор гирифта шуда соли 2016 ба намоиш гузошта шуд. нафароне ки мехоҳанд филмро ба пуррагӣ тамошо кунанд филм дар телеграм канали ман ҷой дода мешавад. ба силкаи дар описияне буда ва ба комментария даромада силкаро зер кунед. шуморо рост ба ин филм мебарад. хайр то наворҳои баъдӣ худо ёру мададгоратон.